Че? Чӣ э биё рафтем ира калодес меган иҷа биё иҷа биё иҷа биё чикор мекунӣ иҷа бис иҷа бис ира калодес меган калодес фаҳмидам ох чикор мекунӣ дар иҷа ку ҳозир нақл кардам ки вақте ки дар кӯҳ будем ку файрод мекардем ай и тарафи кӯҳ ки файрод мекунӣ ай су ҳе мега ай су ҳо мега ай су ҳо мега ай су ҳе мега э биё бирем ай ба рафтем ай ба чикор мекунӣ ай ба ина нигоҳ кун мана нигоҳ кун дидӣ ана бо нигоҳ кун бо нигоҳ кун хо ина гӯш кун гӯш кун дидӣ ина файрод кун худат файрод ина шунида дига чӣ қадар шуд бая ана нигоҳ ла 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 ана нигоҳ иҷа барои шуморо зани консерти меҳмонӣ кор кунед. Мӯи сар мехарам, мӯи сар. О, соҳибхона, салом алейкум. Нағзи хоҳарҷон, хуби, сози, тенҷи. Мӯи сар мехарам, мӯи сар надорӣ? Э, ака, дар тори сари худ мӯ нест, бо ай куҷо шумо да мӯ меомета? Е, ман намегум ози сар табукам бите. Ягон хона да боша ҷамъ кардагӣ ме. Надорум, ака, надорум. И хеле ягон нестан, а? Нестан. Я бай пиёла намети об бихӯрам? Ҳозир. Мардум хушрӯ гап намезананд қатъиятан. Хоҳарҷон, ҳамина бисёр хуб. Овотон хунукай? Е, хоҳарҷоне. Раҳмат калом, хоҳарҷон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худоро шукр. Раҳмат калом, хоҳарҷон. Мегум яке неста ягон ҷои хона? Неста, ҳичи неста. Ай гудака ҳам ҷамъ карда мешавад. Неста, не. Майла. Майла, хай. Худо нигаҳбон. Э, мӯи сар мехарам, мӯи сар. Тинҷи, хонагиё нағзан, созан. Биё инҷа, биё авлод, биё инҷа. Биё. Мӯи сар бихар. Авлод нағзе. Биё, биё инҷа. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, биё. Ҳавли бисёр хушрӯ будай. Одамои ҳамин, оҳ, бӯш бӯи хушрӯ. Ассалому алейкум, авлод, нағзе, созе, тинҷи. Мӯи сар дорӣ? Муборак шава, мӯи сар мехарем, мӯи сар. Мӯи сар? Худо парвардигор ба мурод мақсадотон расетону ҳамин ҳавлиётон айна зебо хушрӯ шава, мӯи сари бисёр пайдо кунетону ман ҳамин дарахто калон шава. Гуфтаниам ки ҳамин чӣ мурод мақсаде доре, ба мурод мақсадатон расе, авлод. Мӯи сар кофтеси, нигоҳ кести? Мегӯм ки ҳавлит хушрӯ будай, ама. Ҳавли хушрӯ, чаш накунӣ бо. Со чимот мезеб тофтеси ахта? Е, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, э, авлоде. Ҳамин мара гӯш кун. Ман пуштамо тоза, моро касе ба нияти бад нигоҳ мекунад, як ҷош дар мебарорад. Не ки ҳамин чашмо чӣ хеле ҷоду дорӣ. Ман чоду худата касе ҷоду кардагиай. Та ҳамин гӯш кун. Та ин ҳамин хона як рӯза чанд бор мӯи сар харӣ меёд? Ака, хонаи худат якум бор омадам, якум бор. Э, ман инҷа сеюм бора ту дари мара кит-кит кардеси, мӯи сар мехарам. Е, бародар, тавба кардам. Та мӯи сар дар кора? О, е. Қайчи дорӣ? Қайчи? Ҳа. Чо метунам қайчи? Дорӣ қайчи? Е, ман парикмахер нестам, ман мӯи сар мехарам. Бихай ҷо. Инҷа, ака? Бихай. Я мардаки буз баланд. Оно мери аҷуда кор кунӣ, баъд бихӯрӣ, бигардӣ, мӯи сар мехарем, мӯи сар мехарем, девона мон кардӣ қача. Е, беё, ака, намехӯрад, ту мана насиҳат накун, ҳамин кор нест. Бера дақиқа, бера дақиқа, бе. Боғча тамон иҷа? Мон боғчата? Инҷа магазина. Инҷа магазина. Медонам, ман магазин ка чанд бор гузаштам. Бира ҳамҷа жилет бихар, биё жилет. Жилет ҳам медонӣ? Уришгора? Ҳа. Чо метонӣ? Бира ҳам жилет бихар биё. Ҳа. Ҳар як боре ки меои ку, як жилети бихар биё. Ина мӯи сари ма 100 грамм дар кортай, 200 грамм дар кортай. Ай мӯи сари ма тарошида бурданги. Е, амаки. Ҳа. Модам мӯи сари духтар дар корай, мӯи сари пирхар не. Майла, майла, ман саломи тура ҳатман мерасонам, гап зад. Салом не, охи ту адреса гап зад. Е, салом та мерасонам, е. Охи ин ҳамҷа ҷо омадам, даромадгоҳи маркази Корвоншаҳра. Корвон Сити? Охи иҷа сити надорад ту? Ҳамон Ҳа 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 ҳа. Я шишагӣ ая? Майла ман. Майла шоз мана ман рам кани дурома ва? Э салом та мерасонум гап нест. Майла. Ита ром ита ита ита. Омадам расидам инҷа як ҷой ҳеч ка нест, хай халқ ҷимҷита. Аҳа, хали ҷамъ шуда, охи мақсад ки Корумсити гуфтӣ, чӣ гуфтӣ? Чандум метр? Дуюм, а? А, шуд, шуд. Ина мебурам, ина ина мебурам. Ҳозир ман мебурам ки баъд вақт мекунам. О, ана буромадаестам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака ҳастен, созен тинҷи. Саломатон хубе? Баракат тинҷи. Ҳо. Я чӣ пурсум, ҳамин магазини Сити Парфюм шомия? Бале, бале ака. Ҳа, гап нест. Чӣ хеле духиёи ба маза доред? Ина аз рӯи каталог ҳамаша ҳастай. Чӣ талог? Инами аз рӯи каталог тамошо мекунед шумо. Чӣ намуд духие ки шумода маъқулай мо ҳаминҷо гирифта метавонем. Суратҳоша, я? Бале, бале. Е, не, ман да хеле ман ина намефаҳмам ака. Ягон духи ба маза дорӣ хеле бӯи хушрӯ? Бале, ҳаст. Ҳозир як духи нав новинка омадагия, Раксан М4. Духи беҳтарин ҳаминро тавсия метавонем. Раксан М4. О, и ба занакона нест Раксана? Мужской мардакия. Раксана? Бале. Хоб. Чанд сума кунам акаҷон? Ай 50 сума, 100 сума? Ягон зури хушрӯи зурша кунед? Вай, ҳамин ягон кани хеле чида мекунед? Ина асай флаконои дорам 6 сомонай. Барои шуморо 50 сомон наметиҳем ака. 50 сомон наметиҳем? Аа, 50 сом. И ба арзон бо мешава як 40 сом кунед? Ма ҳамин 40 сом. 40 сом майли хай акаҷон. 40 сом мешава? Би, би 40 сом те. 40 сом те. Наз. Мерасонам, мерасонам. Хеле, а? Бале. И ду намуд духи мезанем ба ина? Не, барои он ки ин доғ намезанада либоса. Ба он хотир. Инаш духи нест, а, не? Не, не, акаҷон. Ака, саломат бошед, саломат бошед. 40 сомона. Тайёр шуда, ака? Бале. Гап нест. Бехушрӯ дошт. Ана ку бародари азиз, Бахтовар шуморо салом гуфт. Ки салом гуфт? Бахтовар. Бахтовар? Ҳо. Гуфт ки рафти ҳатман, ҳатман саломи маро бирасон. Ман гуфтам иншолло мерасонам. Барои ман салома расонумда қарз нагардани мо. Мара духир ака. 50 сомон ака. Хи чӣ ака 50 сомон? Маслиҳати худ мо 40 сомон буд кӯзи? На, шумо 40 сомон гуфти акаҷони мара. Бахтовар мара салом гуфт? Ҳо, ҳатман гуфт ки саломи мара бирасон охи. Маънои саломи Бахтовар ҳаминае ки ҳаққи мара 10 сомон бимон. Барои ҳамин 50 сомон ака. Ҳамин хел, а? Бале ака. Ма ака. Ака, ман хафа нестем? Не, ман хафа намешавам. Ҳозир мерам, аноми ту Бахтовара хай хай мегӯм.